салому алайкум тамошобинони арҷманд. Нашри барномаи иттилоотии ахборот аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонид. боғҳои фарҳангӣ фароғатӣ ва кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Душанбе ин шабу рӯз бо шикуфтани гулу бутаҳои ороишӣ фазои басо роҳнавозу фараҳбахшӣ дорад. дар тозаи озода нигоҳ доштани муҳити атроф ва шинонидани гулҳои ороишӣ кормандони боғи фарҳангиву фароғатии кӯли ҷавонон низ саҳми фаъолу назаррас мегузоранд. гузориши Маҳмадалӣ Сафар. шаҳри Душанбе бо амалӣ кардани ташаббусҳои созандаву сабзу хуррамнамоӣ ва бунёду навсозии кӯчаву хиёбонҳо ва мавзеъҳои истироҳативу фароғатӣ ба таври бесобиқа ободу зебо ва назаррабо гардидааст. боғҳои замонавии фарҳангиву фароғатӣ ки ин шабрӯз макони сайру тамошои шаҳрвандон маҳсуб меёбад, бо шиноидани гулу бутаҳои ороишӣ даҳон навъу намуди ниҳоли дарахтони нодири сояафкану ҳамешасабз фазои басо фараҳбахшу шодиовар дорад. дар қатори дигар мавзеъҳои зебою назаррабои шаҳри Душанбе боғи фарҳангиву фароғатии кӯли ҷавонон низ яке аз ҷойҳои дӯстдоштаи сокинони меҳмонон буда бо фароҳамсозии шароити арзандаи истироҳату фароғат ҳамарӯза серодам аст. бахусус ҳамасола дар фасли баҳор симои ин боғ афсонавию рангоранг мегардад. дар гузашта муассисаи давлатии боғи фарҳангу фароғатии кӯли ҷавонони шаҳри Душанбе чандон шароити истироҳат, фароғат ва сайругашт надошт ва бо дастуру ҳидоятҳои роҳнамудсози пешвои муаззами миллат ин мавзеъ дар як муддати кӯтоҳ бо сифати баланд таъмир ва азнавсозӣ карда шуда бо дарахтони нодир, гулу бутаҳои зебою назаррас ва дигар шароити фароҳамовардаи арзандааш ба макони дӯстдоштаи пиру барно табдил ёфтааст. умуман эътибори ҷиддӣ додан дар масъалаи ободонии боғ, фароҳам овардани шароити мусоид баҳри истироҳат ва фароғати хуби сокинон ва меҳмонони пойтахти айзамон шаҳри Душанбе, риояи ҳатмии меъёрҳои санитарию экологӣ, тозагиву зебоӣ ва баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ вазифаи аввалиндараҷаи маъмурият ва ҳар як корманди муассиса ба ҳисоб меравад. фавораҳо, роҳравҳои гулпӯш, чароғҳои ранга, нишастгоҳҳо, дарахтони зебою нодири ороишиву сояафкан ин мавзеъро диданию ҷолиб сохтааст. гулу бутаҳое ки аз гӯшаҳои гуногуни дохил ва хориҷи кишвар дар ин ҷо шинонида шудаанд, аз ороишоти асосии боғи мазкур ба шумор мераванд. маҷмӯан боғи фарҳангиву фароғатии кӯли ҷавонон як макони зебою назаррабо барои сайру тамошо ва истироҳату фароғат аст ки ҳамарӯза кормандонаш барои сокинону меҳмонон фазои мусоидро фароҳам месозанд. дар доираи татбиқи нақшачорабиниҳо бахшида ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо ибтикори бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳияи шаҳри Тус барои боз ҳам сарзабт намудани маконҳои таърихиву фарҳангӣ гулпарвариро ба роҳ мондаанд. гузориши Худоидоди Раҷаб ва Искандари Саид. табиати гуногуни Тоҷикистон ва мавзеъҳои таърихиву фарҳангии зиёди он таваҷҷӯҳи сайёҳони хориҷиро ҷалб намуда, дар ин сам фароҳамсозии шароити мусоид таи солҳои соҳиби истиқлолӣ ташрифи онҳоро ба маротиб афзун намудааст. аз ҷониби бахши ҳифзи муҳити зист дар даромадгоҳи ноҳияи шаҳри Туз муҷассамаи бузи кӯҳии Пармашох гузошта шуд ки он аз минтақаи сайёҳӣ будани ноҳия дарак медиҳад. ба иттилои бахши ҳифзи муҳити зист гузоштани боз якчанд адад чунин муҷассамаи ҳайвонотҳои нодир дар ҳудуди ноҳия ба нақша гирифта шуда баҳри ҷалби бештари сайёҳон марҳила ба марҳила насб карда мешавад. мақсади насб кардани пайкарани ҳайвоноти нодири бузи Пармашох ин бештар ҷалб намудани сайёҳон ва ҳифз намудани ҳайвонотҳои нодир. дар ҳамин доира аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Маҳмадсаид Ҳазратқулов дар деҳаи обшорони ноҳия мавзеи сайёҳӣ ташкил намуда, дар он бо истифода аз ҳунарҳои бурёббофӣ сохтмони кӯҳу шаршароҳҳои хурд ба роҳ монда шудааст ки ин макон ҳам дар сатҳи ҷолиби таваҷҷӯҳи ҷаҳонгардони экологӣ метавонад мусоидат намояд. зеро дар баробари ободу зебо гардонидани ин макон ва рушди ҳунармандӣ ҳайвоноту паррандагони нодир низ дар ин ҷо парвариш меёбанд ки таровати тоза дорад. дар дораи солҳои рушди деҳот ва сайёҳӣ дар пеш як мақсад гузоштем ки як ҷои мавзее ки инам хеле як сайёҳӣ ташкил намоем. хеле ки мара дида истоде ҳаминҷа парранда ҳайвонҳои нодир ташкил кардем, мана гулҳои ранг ба ранг, то ин ки сайёҳон ҷалб шаванд, сайёҳон биёянд тамошо кунанд. бо мақсади боз ҳам ободу зебо намудани ин гӯша ва бештар ҷалб гардонидани меҳмонону сайёҳон тадбирҳои ободонию хуррамгардонӣ дар ин мавзеъ хуб ба роҳ монда шудааст. намояндаи ҷайкои Япония омода буд,
هند ها اومدن، کره اومدن، ازبکستان مهمانو تشریف آوردن. بسیار ویا چون یک خرسند حس کردن و همینجا با روحی بالیده برآمده رفتن. ساکنی جماعت دهات آبشارانی ناحیه شهر توس گلنورا قاسیمова سالیان زیاد است که به گلپروری مشغول میباشد. او در زمین نزد حولگی خیش بیش از 70 نوع گل را پرورش نموده با این واسطه در زیبا و خرمگردانی ناحیه نیز سهمگذاری می‌نماید. امروز محصول دست این زن زیبا پرست را در چارابینی و آراستن خانه و در ساکنان اینچنین در کوچه و راهرو و گلگشت و خیابان‌های ناحیه به طور وسیع استفاده میبرند. در زمین نزد حولگی هم زیاد 60 یا 70 نمود گل را میپرورم. فایده نامکش الان یک خانه‌ای که در اینجا میبینید من با فایده گل‌هایی که خودم با دست خودم رویاندم امین را ساختم. چنان این خانم گلپرور میگوید این شغل به او روح الهام تازه بخشیده تمام خستگی و غمگینی را از کس دور مینماید و به عالم رنگین خیالات نکو راهنمون میسازد. شخصی که گلپرور است او زیبا پرست است. زیبایی را دوست می‌دارد و دوستان زیاد دارد. گفتم که مادر طبیعت بینید که چقدر نقش‌های زیبا را می‌آفرد. ما باید مادر طبیعت را محافظت کنیم، از او آرایشگری را آموزیم و همه وقت احتیاط کنیم، احترام کنیم طبیعت را. همه وقت کوشش کنیم که طبیعت جمهوری تاجیکستان ما گلگشکفان باشد و گوناگون رنگ باشد. برابر وارد گردیدن به منزل زیست این بانوی گلپرور، زیبایی و تراوت گل‌های پروریده‌اش دقت هر بیننده را به خود جلب می‌سازد. گلنورا قاسیمова امروز همسایه و همدهه‌های خود را نیز به گلپروری جلب نموده طرز پرورش آن را به شاگردان هم می‌آموزاند. اوید مقصدناک استفاده بردن زمین نزد حولگی سال دراز هم گلپروری می‌نماییم هم دیگر زراعت‌های لازمی را برای روزگار کوریده پرورش کرده هم استفاده میبریم هم به فروش میبریم. به همین مانند باغدار صاحب تجربه و گلپرور خوش‌ذوق عبدالرسول رستمов زمین نزد حولگی خود را مقصدناک استفاده کرده در آن برابر پرورش نهالان میوه‌دهنده اینچنین نگاهبین گل‌های گران ارزش آرایشی را به راه مانده در تامین مکان‌های فرهنگی و فراغتی با این نوع گل‌های زیبا و تراوت بخش مقام خاصه دارد. خدایداد رجب، اسکندر سعید، ناحیه شهر توس برای برنامه اخبار. با назардошти ҳалли мушкилоти норасоии оби тозаи ошомиданӣ барои сокинони деҳаи сафибулоқи ҷамоати муксӯи ноҳияи лахш дар масофаи 5 километр хатти об кашида мешавад. нуруддини қурбон ва баҳриддини исмониддин аз ноҳияи лахш гузориш медиҳанд. خط آب نوشاکی به دهه سفیبلاق جماعت مکسوی ناحیه لخش در مسافه بیشتر از 5 کیلومتر درازی آورده می شود. این تدبیر مهم با سهم خود ساکنان تشبثکار در دایره اعلان شدن سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی عملی کرده می شود. برای سری وقت انجام دادن کارهای ساختمانی، خواباندن قبورها همروزه ساکنان دهه به حشر برآمده در این کار سهم خود را می‌گذارند. طبق نقشه تا امروز کارهای اساسی برای کشیدن خط آب نوشاکی به انجام رسانده شده است. خط آب نوشاکی از چشمه بلندکوها که آب تازه دارد توسط قبورهای پلی اتیلنی کشیده می شود. یکی از مشکلات حل طلب این دهه تامین نمودن استقامت کنندگان آن با آب تازه نوشاکی به حساب می رفت. دهه سفیبلاق جماعت مکسوی ناحیه لخش دارای 300 خواجگی بوده، ساکنان آن اساساً به کشاورزی و چارواداری مشغولند. طبق اطلاع خط آب نوشاکی در 10 نقطه برای 2 محله این دهه دوردست کشیده می شود. با زیاد شدن شماره اهالی در دهه مشکلات تامین کردن ساکنان با آب تازه به میان آمد. سال روان در دایره وسعت بخشیدن کارهای بنیادکاری به استقبال جشن عمومی ملی 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان خط آب موجوده کشیده می شود. گفتند به مورد است که ساکنان ناحیه لخش سیاست بنیادکارانه امروزه دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان را با دلگرمی پشتیبانی نموده در کارهای آبادانی، تعمیر و نوسازی راههای محلی، کشیدن خط آب نوشاکی و دیگر تدبیرهای سازندگی سهم مناسب می‌گذارند. پس از به دهه آوردن خط آب نوشاکی استقامت کنندگان قطعه‌های نزد حولگی خود را عاقلانه استفاده برده سال روان زراعت گوناگون از قبیل کارتوشکا، کرم و غیره کشت خواهند کرد. نوریدین قربان، بهریدین اسمانیدین، عبیدالله سیولی از ناحیه لخش برای برنامه اخبار. ادامه اخبار.
ҳашароти малах зараррасони махсусан хавфнок ба ҳисоб рафта ба сабзишу ҳосили зироату сабзавот, боғот ва чарогоҳ зарари калон мерасонад. дар вилояти Суғд барои муайян намудани манбаъҳои пайдоиш ва мубориза ба зидди ҳашароти зараррасон асосан малах чорабиниҳо андешида мешавад. гузориши Равзали Раҳмон ва Илёси Бобоҷон. давоми ду се рӯзи охир дар як қатор мавзеъҳо хусусан дар даштҳои Сомғор, Мирзоравод ва Хомравоти ноҳияҳои Бобоҷон, Ғафурову Мастчоҳ ҳолатҳои баромадану паҳншавии ҳашароти зараррасони малах ба мушоҳида гирифта шудааст. дар асоси мушоҳидаҳои тирамоҳии соли 2020 ки муассисаи давлатии экспедитсияи мубориза бар зидди малах дар вилояти Суғд дар беш аз 42 000 гектар дар мавзеъу минтақаҳои гуногун гузарондааст ва мушоҳидаҳои баҳорӣ ки дар 2.5 000 гектар то ин давра гузаронда шудааст дар мавзеъҳои чарогоҳу кисору боғоти хусусан Сомғор, Хомравод, Мирзоравод, Уяз, Ҷомӣ, Бахмалу, Апони боло, Ниёзбеку Маҳрами, шаҳру ноҳияҳои Бобоҷон, Ғафурух, Мастчоҳ, Истаравшан, Ашту, Конибодом, Зафаробод ва дигар мавзеъҳо эҳтимолияти бештари баромад, паҳншавӣ ва хуруҷи малах мавҷуд аст. аз рӯи таҳлилҳо ва нишондиҳандҳо аз рӯи мушоҳидаҳои мутахассисон се намуди малахҳо эҳтимолияти хуруҷ доранд. ин малахи марокашӣ, малахи ғайригалагӣ, малахи пурусӣ итолиёвӣ. дар семинари амалӣ дастурдиҳӣ ва назариявӣ ки дар мавзеи дашти Сомғор ва муассисаи давлатии боғи миллии ваҳдат баргузор гардид, маводу харитаҳои паҳншавӣ, хусусиятҳои биологии малах, техника, мошинҳо, таҷҳизоти дорупошӣ, анвою намуди заҳрдоруҳо нишон дода, тарзу усул, муҳлати истифодаи онҳо, ташкили кори мақсадноку самараноки мушоҳидаҳо, коркардҳо, ташкили стодҳо дар вилоят, шаҳру ноҳияҳо, ҷамоати шаҳраку деҳот ва фаъолияти онҳо таъкид ёфтанд. дар ҳамаи мавзеъҳо манбаъҳои пайдоишу паҳншавии малах баробар гузарондани корҳои коркарди кимиёвӣ ва хусусан дар синни 1-2 то ба синни парвоз расидан мубориза бурдан бо малах ҳадафноку самаранок мебошад. бино ба хусусиятҳои биологӣ ҳашароти малах се давраи афзоиш дорад. давраҳои тухмгузорӣ, авҷгирӣ ва хатарнок. дар давраи тухмгузорӣ нобуд сохтани ҳашароти малах камхарҷу осон ва самараноки пешгирӣ аз хавфи он мебошад. ҳашароти малах вақте ба синни 3-4 давраи парвоз мерасад, мубориза бар зидди он душвор гардида, малах баргу поии сабзу ҳосили ҳама гуна зироату сабзавот, боғот, чарогоҳро нобуд месозад. коркарди кимиёвӣ бо истифода аз заҳрдоруҳо гузаронда мешаванд. муассисаи давлатии экспедитсияи мубориза бар зидди малах бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо техникию таҷҳизот, лавозимот, сӯзишвории заҳрдоруҳо таъмин буда, аз нигоҳи модди техникӣ барои пешгирӣ аз пайдоишу паҳншавии имкониятҳои васеъ мавҷуданд. дар муассисаи давлатии экспедитсияи мубориза бар зидди малах 17 адад тракторҳои МТЗ-82 мавҷуд мебошанд. 4 адад автомошини Toyota Hilux бо микронер 8115 васл карда шудааст. тракторҳо бо тос 2000 литра, бо тос 600 литра, бо агромастер 2000 литра ва ОВХ 600 васл карда шудаанд ва ҳама омодаи кор мебошанд. бино ба таҳлилу мушоҳидаҳо ва ҳолатҳои солҳои қаблӣ дар ҳудуди мавзеъҳои гуногуни вилояти Суғд се нави малах, малахи марокашӣ, пурусӣ италиёвӣ ва малахҳои ғайригалагӣ пайдо ва паҳн мешаванд. бо гарм шудани ҳарорати ҳаво эҳтимолияти пайдоишу хуруҷи малах бештар мегардад. дар соли 2020 масоҳати бештари паҳншавии малахҳоро малахҳои марокашию пурусӣ италиёвӣ ташкил дода буданд. дар вилояти Суғд солҳои 2017-2020 масоҳати коркарди заминҳо бар зидди малахҳои намуди марокашӣ ва пурусӣ италиёвӣ зиёд гардида, ин омили паст кардани хуруҷи ин ҳашароти зараррасон мебошад. аз ин ҳисоб масоҳати беш аз 46 000 гектар зироату сабзавот, боғу тогзор ва қариб 11 000 гектар чарогоҳ аз офати малах пешгирӣ карда шудааст. барномаи ахборро идома медиҳем. дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасон оғоз гардид. ин тадбири фарҳангӣ як моҳ идома ёфта дар доираи он озмунҳои гуногуни маърифатӣ гузаронида мешавад. гузориши ҳамкорони мо аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони Тоҷикистон оғоз гардид. дар маркази ноҳия намоядагони мақомоти иҷроия, шӯъбаи маориф ва кормандони китобхонаи марказонидашудаи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ истиқбол карданд. ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони Тоҷикистон бо дастури ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби вазорати фарҳанг ҳамасола роҳандозӣ карда шуда, ҳадаф аз он ҷалби бештари кӯдакону наврасон ба мутолиаи китоб ва дар замири онҳо маъбо гузоштани ҳисси ифтихори миллӣ ва ватандӯстӣ арзёбӣ мешавад. ҳадаф аз баргузории фестивали мазкур ҷалб намудани хонандагон ба китобу китобхонӣ, бедор намудани шавқу рағбати хонандагон ба фестивал ва дигар озмунҳои ҷумҳуриявӣ, алалхусус озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ мебошад.
дар чорабинии фарҳангӣ ҳамзамон намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ширкат доштанд ки маҳфили китобдӯстони наврасро ҳузури онҳо шавқовару рангинтар гардонид. тавре зикр гардид китоб сарчашмаи дониш буда дунёи маънавии инсонро рангину мунаввар мегардонад. аз ин рӯ таъкид гардид ки кӯдакону наврасон ва насли ҷавон бояд дӯстдори каломи бадеӣ бошанд ва бештари вақти худро дар китобхонаҳо гузаронида донишашонро пайваста такмил бахшанд. тоҷикистон дар марҳилаи рушди устувор қарор дошта танҳо фарзандони донишманду соҳиб маърифат метавонанд ки кишвари моро бо ҷаҳониён муаррифӣ кунанд. дар ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони тоҷикистон ки дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ баргузор гардид, адабиёти тозанашр тарғибу ташвиқ карда шуда робитаи шоирону нависандагон махсусан адибони дӯстдоштаи бачагон ба ин маҳфили фарҳангӣ шукӯҳи дигар бахшид. тибқи нақшаи таъсиснамудаи вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон чорабинии фарҳангӣ то 15 апрел идома хоҳад ёфт. ғолибон бо тӯҳфаҳои таъсиснамудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ноҳияи ҷалолиддини балхӣ ва китобхонаи марказии ноҳия сарфароз гардонида шуданд. пояи устувор ва тараққиёти давлат аз рушди илму маориф ва истифодаи технологияи пешрафтаи ҷаҳон вобастагӣ дорад. бо назардошти ин ҳукумати мамлакат дар замони соҳибистиқлолӣ барои таъмини рушди соҳаи илму маориф барномаву стратегияҳоро қабул намуд ки дар натиҷаи амалӣ гардидани барномаҳо натиҷаҳои назаррас ба даст оварда шуд. гузориши хабарнигорони мо дар ин хусус. бо мақсади дар амал татбиқ намудани ҳадафҳои созандаи ҳукумати мамлакат дар донишкадаи давлатии забонҳои Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода тадбирҳои муҳим амалӣ карда шуда ба рушди фанҳои дақиқ, риёзӣ, омӯзиши забонҳои хориҷӣ ва ғайра таваҷҷӯҳи бештар равона карда мешавад. дар доираи ҳафтаи илм дар мавзӯи масъалаҳои мубрами филология, ҷомеашиносӣ ва фанҳои табиӣ, риёзӣ дар даврони соҳибистиқлолӣ ба ифтихори 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар донишкада конференсияи илмии амалии ҳайати профессорону омӯзгорони донишкадаи давлатии забонҳои Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода баргузор гардид. таъкид карда шуд ки давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар сиёсати пешгирифтаи имрӯза соҳаҳои илму маорифро аз ҷумлаи самтҳои афзалиятнок қабул намуд. дар донишкада бевосита кафедраи информатика ва фанҳои табиӣ риёзӣ фаъолият менамояд ки дар ин 20 солаи омӯзиш ва рушди илмҳои дақиқ, табиӣ ва риёзӣ низ метавонад якчанд корҳоро ба анҷом расонад. илова бар ин маҷмӯи мақолаҳои конференсия нашр гардида пешниҳоди мутахассисону алоқамандон мегардад ки ин низ дар баландбардоштани маърифати техникии аҳли илм ва рушду инкишофи илмҳои дақиқ ва табиию риёзӣ нақши борис хоҳад гузошт. бояд гуфт ки конференсияи илмии амалӣ бештар аз 10 бахши соҳаи илмро дар бар гирифта дар донишкада то рӯзи 22 апрели соли равон идома хоҳад ёфт. дар доираи он дигар масъалаҳои актуалӣ низ дар маърузаҳои ҳайати профессорону омӯзгорон мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода мешаванд. нуриддини қурбон, меҳрӯзи ҷумъа, убайдуллои сайвалӣ барои барномаи ахбор. тамошобинони арҷуманд, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. тансияту хонобод бошед.